дар доираи сафари кори ба ноҳияи Нуробод, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо рафти корҳои сохтмонӣ дар роҳи мошингарди Роғун Обигарм Нуробод шинос шуданд. масофаи умумии роҳ 76 километрро дар бар гирифта, ҳоло 3500 коргару мутахассис бо истифода аз 400 техникаву механизмҳо барои ба анҷом расонидани сохтмон фаъолият доранд. сохтмони роҳ дар доираи лоиҳаи ҳамкории иқтисодии минтақавии Осиёи Марказӣ татбиқ гардида ба 3 қитъа ҷудо мегардад. айни ҳол мо дар километри 38-уми лоиҳа қарор дорем. дар ин қитъа мунфаршкунии қабати дуюми роҳ рафта истодааст. ҳама ин пешравию ободӣ ва сохтани роҳҳову нақбҳо, кӯпрукҳо аввалан бо шарофати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззам миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. дар марҳилаи якуми сохтмон қидаи Обигарм Таги Камар бо бунёди 30 километрро 5 пули нав, навсозии 1 пули мавҷуда ва сохтмони 2 нақб бо дарозии умумӣ беш аз 3 километр амалӣ мешавад, ки дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. шукрона истиқлолият мекунам, шукрона мекунам ки чунин як пешвои муаззами хори дилсуду адолатнок дорем. имрӯз ба пуга раҳи Роғун Нуробод кушода мешавад ки ин раҳ ба мушкилоти ҳамаи минтақаи Рашт як осонии хуб мешавад. мумкин ки дар муддати 1 соат 2 соат Душанберо расем. ҳамаи ё файзу баракати истиқлолият, файзу баракати ваҳдат аст. дар доираи марҳилаи дуюм бошад, дар қидаи Таги Камар Нуробод сохтмони 47 километрро 6 пул, 1 пули муваққатӣ, нақби Таги Камар бо дарозии 2,6 километр ва навсозии 1 пули мавҷуда бо суръат идома дорад ва интизор меравад ки то охири соли равон ба поён мерасад. инчунин дар доираи лоиҳаи мазкур сохтмони 1 пул бо дарозии 920 метр аз болои обанбори нерӯгоҳи Роғун дар назар аст, ки дарозтарин дар Тоҷикистон хоҳад буд.